яке аз мушкилиҳо ва проблемаи асосие ки байни кишвари мо ва Қирғизистон вуҷуд дорад, ин масъалаи сарҳад аст. Чӣ хеле ки мо медонем, бо кишвари ҳамсояамон Қирғизистон мо 976 километр сарҳад дорем, аммо тибқи ҳамаи аломатгузорӣ танҳо 506 километри он аломатгузорӣ шудааст ва боқимондаи он аломатгузорӣ нашудааст ва ин моҷароҳои сиёсиро байни кишвари мо ва кишвари ҳамсоя ба вуҷуд овардааст. Ва мо хоҳони он ҳастем, ки ҳайати намояндагии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ҷумҳурии Қирғизистон бояд ин масъаларо дар як сатҳи боло баррасӣ намоянд, то ин ки ин баҳсу мунозирае ки байни кишвари мо ва кишвари ҳамсоя вуҷуд дорад, аз байн бардошта шавад, чунки мо бо мардуми қирғиз бениҳоят як фарҳанги тӯлонӣ дорем ва мо ҳамеша бародар будем. Аммо мушоҳидаҳои охир нишон медиҳад, ки бештари ҳамин моҷароҳо аз тарафи бародарони мо қирғиз ба вуҷуд омадааст.